бахшида ба рӯзи забони давлатӣ ва 700-солагии Камоли Хуҷандӣ дар донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи тиҷорати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд чорабинӣ баргузор гардид. Дар он меҳмонон ва устодону донишҷӯёни донишкада ширкат варзиданд. ҳадафи асосии баргузории чорабинӣ дар байни ҷавонон зинда кардани шеъру ашъори шоири бузург Камоли Хуҷандӣ мебошад. афсои Муса шоиста дасту пои шар нест. گر فکر کنید در این چی باشد این فکر دماغ را خلل نیست. камол аз шоирони ширин калом буда бо ғазалиёти худ дар таърихи адабиёти форсу тоҷик мавқеи босазо дорад. дар идомаи чорабинии фарҳангӣ донишҷӯён аз ҳаёту фаъолияти шоир шайх Камоли Хуҷандӣ бо забонҳои хориҷӣ шеъру ғазал қироат намуданд. офарин бар гуресбои ман каз ғами ину он гурехтам. халқ дар хонаам куҷо ёбам من که از خانمان گریختم. گفت از من گریخت نتوانی. گفتمش من از آن گریختم. بر درش دیدم رقیبان را چون گدا از سگان گریختم. گر تو ناگه گریختی زی کمال من از او هر زمان گریختم. بنده هرگیز گریخت زی آزادی بر در تو من آن گریختم. ба чорабинии мазкур зиёда аз 60 нафар донишҷӯён аз тамоми ихтисосҳои донишкада ҷалб гардиданд. ин гуна ташаббус дар донишкада бахшида ба ҳар як иду айём роҳандозӣ мешавад. аз худ намудани осори шайх Камоли Хуҷандӣ барои тарбияи насли наврас аҳамияти бештар дорад. мақсад аз баргузор намудани чорабинии мазкур боз ҳам ҳарчи ҷалби бештари ҷавонон ба шеъру шоирӣ ва ҳамчунин ба илму маърифат ба ҳисоб меравад. дар анҷоми чорабинӣ аз тарафи меҳмонону раёсати донишкадаи иқтисод ва савдои донишгоҳи тиҷорати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ба як қатор донишҷӯёни фаъол ва барои қироати беҳтарин шеъру ғазал аз осори шайх Камоли Хуҷандӣ сипосномаву тӯҳфаҳои хотиравӣ тақдим гардид. гузориши Ганҷина Олим ва Насимҷон Раҳимов барои барномаи иттилотии Хабар.